Туро фақат мемонем чуҷо? Хорошо, договорились. Иҷа наски чой маро мерезонӣ. Ҷӯшай. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азиз. Марҳамат ба эфири оилавӣ. Ба чӣ кор кунам? Начинается. Начинается. Губки покажу. Покажу. Ну, что ты? Фархунда Кодиров, салом алейкум ба салом. Якум. Дуюм лайк. Хуш омадӣ, Робия Нурова. Ами Робия, ами Фаберлик до кор надорам дақиқи ман. Памир Криша Мира, хуш омадӣ. Алейкум ва салом. Шукронаи Худо мо созем, хубем, шумо созем, хубем, духтаракҳои хушрӯ. Воҳ, Зарина омад. Дӯстони азиз, афари Зарина. Хуш омадӣ, Зарина. Сози саломатиҳо хубай? 12 нафар 6 лайк, лайкҳоро бимонед. Ки эфира интизор буд? Ҳеҷ ки мегӯй. Чӣ мон ухалиши гирам кардем? Не. Телефонто набуде? Салом, Алижа, шашум лайк аз ман. Алейка салом, мама Тоҷичка, хуш омадӣ. Апаи Лолаҷон, хуш омадед. Шумо созен, хубен? Созан фарзандо, набераҳо. Исбех чуҷо. Бошем, шуд раҳмат. Мухам туро дидаган. Салом ба аҳли эфир. Лола Неъмат. Элиф телефону девона? Не, не. Не брзай девона. Папа, Элиф, ты ма девона. Фаризга, Фаризга асал. Апай Зарина, хуш омадӣ, сози хубӣ. Хуш омадед ҳама каса. Ирам як касе хушрӯ бугу, як тами асал бугу, ширин бугу, тамом. 17 нафар 9 та лайк, лайкҳоро монед. На хеле оҳиста гузоред, лайкҳоро монед. Эфир чак-чак. Скоро 8 март. Иди занон, модарон. Нам 9 лайк буд, бо як лайкшо гирифт. Иди занон гирифт. Сумайя Сангинзода, салом. Созин хубен, апаҷон, Фаризаҷон, чо кадай зиқи кардестай. Зиқ ин ҳами ранги пишакча бори мал када места. Амина, ассалому алайкум. Кай омаден Москва? Ҳама каса омаден, ман бехабар. Ин ҳами бисёр одамон дар алайкум салом, Амина. Бисёр одамон дар комментарий менависанд, мо 6 моҳ шид омадагимон, 7 моҳ рафта. Ай моҳи пото акуам ай моҳи июл омадагим. Охири Солеҳ Манижа, созен Фаризаҷон, шукронаи Аллоҳ. Зарина худ чӣ хеле сози саломатиҳо хубай? Кору бор Насрин ё чӣ хелай? Манижа, я савол. Чӣ ба номи маҳваша алиш кардем? Дугона барое ки ами номи Элиф дар ами язнотон маъқул шид, маъқули бад ба барои мо номша алиш кардем. Садои Зарафшон, о, ана додари мо омад. Сози додар, саломатиҳо хубай? Чӣ хеле вуруд кашо омадӣ? Зиқи чӣ хел Насрин ёд неста? Я лайк, лайк мон ку. Ту омадӣ, точно лайк мондагӣ нестӣ. Салом ба ҳама дӯстон, апаҷон, чӣ хел шумо? Чӣ хел шумо? Мо шукронаи Худо созем, додарҷон, худо чӣ хеле? Ҳама каса хуш омадед як бори дигар. Кадомета кулуш дар кора ҳе бигир. 13 лайк. Садо сози зан гирифтӣ ба ҷои хурсанд бошӣ фақат зиқӣ. Воҳ, тӯй кадак садо. Мена нигоҳ садо додару тӯй кадай файро накадай дад. Гап назада э дар корот туро сиёҳбод садои Зарафшон. Наргиса хуш омадӣ, алайкум салом. Э пеш арӯс нестам барои ҳамон акаҷон апаҷон зиқам барои ҳамон. Фариза Бобоёрова салом созем ман Фаризаём дугонаи Фариза созай ман саҳарӣ насиб зодроз дорум. Воҳ. Гап нест, гап зан адресо местоположениеро рӯй ку мере. Апаи Лолоҷон соз раҳмат салом. Наргиса. Воҳ, Наргиси хумонаи? Сози Наргиса саломато хубай? Замира апаҷон шукронаи худо нақш. Садо барои ҳамо фарзандотон кам нишон додастен ку кати фарзандотон зуд буд видеоози фақат ба берлин ҳамаҷо. Амина нишон додастем. Вақтҳои охир фақат амёро нишон додам, оли се видеои охирин. Фариз. Биё ами болои сари ман наши охи. Биё илтимос ака усубра. Ғам нате. 32 нафар 15 та лайк лайкҳоро моне. Ҳама каса хуш омада як бори дигар. Дастгириҳо ранги пешина нест, суст шидагиай барои намо видео кам мехоҳад. Маниш Элиф русиро ёд гирифта? И Элиф русиро медонад. Дидед савол дами ҷавобгардон аст. Ҳо, и урусиро медонад Пайзарина, и медона просто қатимо гап намезанад. Аввало Соняам медонист тоҷикиро қатимо гап намезад. Қати ҳама гап мезад, қатимо гап намезад. Иама намухела. Биги усуда. Бигите. Ина иҷа бесе, иҷа боз. Фарзона, салом ба аҳли оилатон, апаҷон. Апаҷан. Салом апаи Манижа созен хубен, кӯдако созан. Маша, салом созен, кӯдако созан, Фаризаҷон ва Мағвазҷон ва Сония. Шукронаи Худо созен. Худо сози хубӣ. Имя, привет. Сози хубӣ, имя. Салом, Фарзон, сози хубӣ. Созан хонагиамаш. Салом, апаи Манижа, созен хубӣ. Шукронаи Худо соз. Шумо созен хубе. Ман твердаюм, иҷода барф задестай, уҷода пай. Созен апаҷон язна саломатӣ. Созай меш Фарзон сози худо саломатӣ хубай? Не, иҷода барф назадестай, иҷода ирӯз плюсовое. Акрам Мирзошарипов. Акрам Мирзошарипов навистай ки салом алейкум аки Юсуф. Алейкум ба салом аки Мусо. Чӣ хел? Биёен тухмбирёни ба равғани зағер. Воҳ, имя нинидор шудӣ тухмо ба равғани зағер хӯрдистӣ. Болоя хонен апаҷонӣ. Зарина чо ман намазоқ дорен ханда каросен рост мегӯм охи апаҷон. Ҳару янгатон чон мекард ирӯз мо Не, деражен дига Фаризай. Ина деражен не Фаризай. Деражен гуфта фикр карда ки деражен хучой. Алейкум салом Мафтуна, сози хубе. Шукронаи Худо мо созем хубе. Муродулло чӣ шукр дорем? Касе навом дига лайкҳоро монед. 37 нафар 16 та лайк. Ҳам лайк монам қина ки 10 бор гап мезанам. Ҷонҷон хуш бошӣ асали. Ина кадоме лайк монда наметона. Ман нишон метем, нигоҳ кунед. Влог зиндагӣ. Алейкум салом апаи ки хуш омадӣ. Ина меброед, лайка мемонед, байҷа медуроед. Ами лайк монед, некем ами лайк гуфтӣ. Не, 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 какой не, не, просто форидма. Влог жизнь, инак, идафку, ма чӣ метем, ключ. Ай чуба садои хай коротона ҷобаҷо кунем. Ой, ҳазор раҳмат. Касе эн диди лайк монди, ёд додӣ, на лайк монди. Ман лайка мондам. Фаберлик шумо бо шумо зебост. И старший, и виси директор ман. Виси директор. Ман ба хотири худат дуромадам. Раҳмат, апай ки. Раҳмати калон барои боротон. Апай менеҷерон пагаҳ. Бачаам зодрӯз дора, номуш Муҳаммад. Шумо номуша гиред, шуморо тамошо дорад. Муҳаммадҷон, салом. Зодрӯзут муборак, пешакаи номи мо. 100 сола шавӣ, баъд аз он пир шавӣ. Пага ята ҳам шерои Ухалид мехом парто ба номуша. Ята Фаризад, ята Муҳаммада? Садо худам ниниам баша. Пага я видео када мепартоя. Видеои табрикот. Муҳаммадҷон, номи беҳтарин. Нерӯи ҳақ, ассалому алайкум, алайкум салом. Менеҷерҷон, суҳбати хуш, ман рафтам. Хуш омадед, апай Лолаҷон. Раҳмати калон ки омадед. Апай Лолаҷон, хуш омадед. Воҳ, Юсуф, алайкут ба салом. Чӣ хел додар? Созӣ, саломатиҳо хубӣ? Хуба? Коро чӣ хел? Ҳама каса як бори дигар хуш омадед. Дар куҷоакҳои Юсуф хел кам намо? Чӣ хел оилаи хушбахт ниязна дастгиритон мекунад. Чашми бад нараса, ҳавасам меояд шумода. Раҳмат, хоҳарҷон. Абдуллоҷон, ассалому алайкум, Манижаҷон, сози хуби, кӯдако созанд, духтар ба Нозима созай. Шукронаи худо созай. Инами наомадӣ бубариша муқаддас амира ки камтар ғам бутия Элифа. Агар 50 бор лайк монда шава, ман мемонам. Э, гап нест, мисол. Ҳаматон канали ма равем. Ина ҳаматон канали Жизнь бред, влог Жизнь. Алҳамдулилла, раҳмат, шумо созем, фарзандо хубанд. Охи иншалло. Мама таҷичка. Омадам. Хуш омадӣ, мама. Лайк ҳамон навонда бошӣ. Майли, менеҷер ба шумо буд. Мама таҷичка я духтара. Ва и омада лайк монда буд, рафта буд. Омада. Якумам меомада буд. Майлаш, хуш омадӣ, Памир Криша мира. И эфирои 4 соата нестай. Як соатае. Ҳамин лайк фуромӯш мекунам, аввал мондум, акам. Гап нест, ҳазор раҳмат, Юсуф. Апаҷони админка, видеома мондагӣ ку надидагием шумо, манам ҳоли апаҷони аз сара ду сар кардем, ҳози бошум зиқа. Не, ба ростӣ надидам. Май аму ягон вақт ҳами байд мемондим, медидиму аку хали видеое ки влог худут именно шах бошӣ надидам. Мама хуш, ҳами лайка фаромӯш мекунам, аввал монам ака. Мамашка ҳол хола, шукронаи худо наст. Зулайхо Қурбоновна, ассалому алайкум, Манижаҷон, зани беҳтарин, модари фаъол. Машалло, Манижаҷон. Раҳмати калон, апай Зулайхоҷон. Ина ҳозир мерам, духтар ба ноза мегирам, либосоша ҷамъ кунем, меорам шаҳр. Юсуф, главный да Фаберлик ма ома баша, главный рол да ма бозӣ мекунам. Ҳами ма бозӣ накунам главный рол, лайк мон охели. Главный рол да ма бозӣ накунам, бай Фаберлик корш пеш мерафта, я бача. Дина абета маро хобам бурда буд. Яғоте мехезум, пас хуб, яғоте мехезум, Фариза сумкара ҷамъ кадай, либосош ядутиша, бозичоша гирифтай, рафсай. Элиф омадай: «Оча, оча, бихе, Фариза рафсай». «Куҷо рафсай, ису бугар, Фариза, ису бугар». «Ма дига дом мерам, мара Элиф ғам додестай», гуфту, қаҳр када рафтестам. Чиҷи мара дина ғам додем? Ту менависӣ? Не, намон ҳеҷ чиз. Фариза қариб дина бо мара бо видео кардам, ма дар роӣ кардиям. Сарфарош нарафтам, ман косметика бисёр мекунам. Ҳозир ман номер менависам, Фариза. Ма да бинавис, ман мефаҳмонам та, ки чӣ хел роста, чӣ хел дурӯғ. Мара ойликҳои гирифтагӣ ман равон мекунам та. Муддат дар ҳамин эфир нишон дода будам. Ростай, 100% ростай. Э, гап нест бе шумо, Фабелик, ҳа? Тоқа кардам. Мӯи сарат аҷина. Хаба арӯс ҳам меовард ё садои? Эй, устад, бех пеш. Ин ҳози ман номеромо менависам, кадоме ки боварӣ надоред, занг. Ин аҷинача. Аҷиначаи мо ина. Имо, ватсап. Хусур хеле чӣ накохи. Барои кор, барои Мӯи бор сарат заказ аҷина. кардан метавонед бинависед. Машаллоҳ, Фариза. Сердечко. Сердечки не. Мӯи сарат аҷина. Ин мӯи сарои модар. Фариза, ин даст пеш ман биё, қаҳр кардӣ. Ана. Ана, апаҷони Заринаш тур мери пеш аби Зарина. Хайран майдай то ҳами подъезда фуромадана метарса. Ин мумкин ҳами и чӣ бугу, қаҳр карда фуромаду мерада. Алиф наметарса. Ма айҳа ҷой. Хуш омадед ҳама каса. Не, духтаракои ман агар худшон тоқ қайнакҷо бидуроянд, духтаракои Фаберлику. Бобо, ки хоб. Эфир обод мешавад, некем ва ё айдуми коро шудам. Салом, салом, менеҷерҷон ва акаи Соли, хубен? Фарзандо хубанд? Хуш омадед. Алейкум ба салом. Алейкум ба салом. Зарина, алҳамдулиллоҳ. Юсуф читари шеф, ака, канал надорад. Чӣ хела канал надорад, апай Зарина? Ӯ чи каналу, канали кияй? Конечно, апай ма шеф. Бобо, барои шумо дахандесан. Ту нахандесиам вообще. Ки дахандесан? Вай ба ин хушон гап хандесиам. Аку хандидан, значит, барои ту механдам. Садои Зарафшон. Ту-ту. Ягон шеър мехонед? Ҳо, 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 ҳо. Хеле шеър мехонед? Якум Элиф буда. Элиф шеър мехонед? Ха, ягон хел медонӣ ку? Шеъри русӣ медонӣ? Дар Москваед ё дар Душанбе? Дар Москва. Бухонохои ку, Элиф? Чӣ хелира? Я ту медонам чӣ хеле? Айдум бурумда камам. Ман медонам. Ту медонӣ ку, бугӯ. Якта бугӯ. Зайчик, зайчик. Аку бозам зайчик, зайчик. Ягон ти дигар охе. Не, не, Амина, ма дар ягон ҷо кор намекунам. Фақат дар Фаберлик. Ягон ти дига медонӣ? У подъезда на площадке. Элиф, ту ҳам мактаб мехонӣ, намедонӣ? Буква мера намедонӣ? Зна да это буква. Ту бихон. Ё чаша зетки дига ба ёмандана. Знать эту букву не, Не хитро. Не хитро. Shit, короче. Shit. Подведите. Да, каникул хотишь заниматься накарди? Кадем, просто и шеро гуфта буд. Айдуш бурум нав дига шер азият касади. Аз ёд мекунам. Шамар я шер дига азият кунам. Значит, ятш азият мунет шер душман. Памяти я шер мекунам. Флеш-карта вообще слишком да. Апаҷон болои хона. Мурда зинда мешавад ки акай Муҳаммад. Бо чӣ нависе ки? Конечно, апай ма шефиям. Успокойся. Мемурам дай дихтабаноз. Зарина апаҷон болои хона. Юсуф хай омад лайк муни каналымда зарар надорад. Ассалому алайкум ба аҳли ба халқ мусалмон. Алейкум салом мама таҷике хуш омадӣ апаҷон. Сози хубе фарзандо созай. Ҳа хай шумо мерен пулоя ҷамъ карда. Насиб боз мерем пуло мегирем. Мерим ахта? О инам апаи мо омад. Созен хубе нама каса манижа сози додари ма додари солиам созай. Шукронаи Аллоҳ сози худ апа. Саломатиё хубай. Куҷо мери? Куҷо? Не, шумо меред? Куҷо брам? Таджикистан. Таджикистан зачем? Пулои Фаберлика бигири одам. Хар фурӯхтагонски Тоҷикистон. Ё эшак. Инем дӯстони азиз биёванд. Кай дараҷа намешав куя бугед ягонтар? Ҳар рӯза инеми савол. 100 бор зиёд. Ту бежидатам подаркото гирифтести. А кто подарки ту нашава? Рӯзи тавлуди ту нашава, магарам подарки хазибеси. Ҳама каса хуш омадед дӯстони азиз як бори дигар. Раҳмат ки омадед, дастгирӣ мекунед. Чо ту бихӯру? Ай, эфир истифода бурда. Чӣ гапа буга гап шимагирифт. Бухам чой бухам. И чуҷа чо карда недовольна? И чуҷа день дуртара, анамо день рождениш бояд барвақттар биёяда тезтара. День рождени ма кая гуфта гуфтеса мори дера зиқ шидеса ки бояд барвақт бошад. Не апа ма Зарафшона гуфтам янда мехом биям оварда наметонистем ҳамо дорутон шумо мерем поедам. Апа. Хай завош мекардиша, меовардиша. День рождени пага буса. Ҳол медони день рождени ту кадом рӯзе ки Алиса бураса, ана он вақт день рождени ту. Ма ӯ Алиса бароям день рождени заказ кардагим. Охи ноль пага воскресенье, потом понедельник, либо вторник у тебя день рождения. Либо через один день, либо через 2 дня. Кай вақти Алиса биёя, на вақт день рождения. Баҳор шуда дам гирӣ намерем акаҷони солӣ. Мерам, ам ният доштам ки моҳи марта бурам. Бо моҳи апрелда бурафтанаш дар кор, чош экзаменош сар меша. Яке қати авай мерам, ё ки намедонам. Короче, ҳоли вообще планам накашидам. План доштам ки моҳи марта мерам, бо марта 23 марта Рамазон сар меша. Рамазон 23 марта сар меша. Мо 22 дубран чикар меша. Мо 22 дубран ба чикар меша. Дар Рамазониш ки кӯҳ наро. Ё ки ҳам қарибои ид мерам, ё ки вообще намерам. Ман мерам тобистон до теҷаке насиб. Ё хай маслиҳат не ҳама кас бурем. Подписчикам. Папа. Наҷон. Охи нами чит биёя мерем. День рождения той. Инам безор кард, я Алиса заказ кардам шол биёя. Аму рӯз день рожденияш меша. Правильно? Сабр, сабр, алейкум салом, шукрона, худо соз, худо сози, хуби дугона. Маниж мерем да иди қурбон да мерам. Не, ман намерам. Соня қити башистон намето, Соня ина ина. Соня ина инҷа бачамо нест. Бачамо дар Тоҷикистон ҳусейн. Шеф калони хона. Дар куҷои Тоҷикистон аст? А? Дар кор. Охи нами Фариз Алиса батарай очаш мега ки нами ту ма худаш тоқа мемона и гудако дар мактаб худаш тоқа мемона қити очаш ай савол додан безор мекуна. Кадом рӯз? Барои авай ҳамун Алисаро харидам ки қатиш гап зана яка очаш як спокойно беста. Набоша гуфтаестай ки духтартам биги бар корда. Не, дугона, мо зиқ намешем. Агар ҳамамон дар як ҷо бошем, дар Африка бошем, зиқ намешем. Просто ку Тоҷикистон агар ибро ва маҷбурем мо ҳам бирем. Чо кадай? Алиса 30 000 буда дидум. Алиса не, о, 27 990, 28 000. Нам қада дар духтарш харида, ами ӯ рӯз гав зада гуфтум анде авои мада медодӣ. Ма қатиш гав зада. Ман пуло медодум, ту тоқат мекардӣ. Ӯ нам қада дар духтаршам хала харидаам, зиқ шидам ки я бор гуфт ки дилум самбуса кишта дар духовка харид. Ма 2 моҳ зора кардум, ма да нахарид духовка. Я бор гуфт ида духовка харид. Баъд нами қаҳр намекунам. Хайр занаге. Ҳавай инами модел, инами модел буд охи. Ҳар дутон як хел нағз мебинам охи. Просто ту хеле калонтарӣ, ту бояд бисёртар зора кунӣ, вай бояд ҳами як гап бизанам, ма гапи вай бигирам. Я бобом мияя арус русая. Ягон арус нест ки бобома зан тиём. Салом алейкум, манижа сози чужако созай. Love you. Шукронаи худо соз, худу сози хуби, саломатӣ созай. Не ҳастем хо, мо кам намоед. Ма видео мепартам, дастгираи рӯи нол рафтастай. Ман махорат инҷа надидам. Садо бобо та тоғрӣ намекунӣ. Ана. Садо додар ина ёфши. Добрый мама блог. Салом алейк, алейкум салом. Хуш омадед. Исоф куҷода бошад омадаистай? Бобо дар худат садои. Зарина апаҷон, ман мара нигаҳ кунем. Аҷон. Ох, куркат тарай оча шуштай мегӯ. Дурӯғ рӯзи бихарам. Тар нестай? Тарай, дурунош тарай. Дуруношу бин ку? О, зиқ нашидем, гаштем. Салом, ман дар шаҳри Челябинск ҳастам. Занам ки дар ҳамин шаҳр коргар дар кор бошад, нависам, ман тайёрам. Ягон кампира гирифтни, ягон кори занона бошад. Али, Манижа, кай сар мекунӣ торқазия? Ин рӯз агар не як видео мепартом, ма торқазиро сар кардем. Дӯстони азиз, ин касе дар Челябинск боша, дар он шаҳрҳо боша, ин ҳамҷа апа кор кофтаеста будай, бекор будай, илоҷ боша дастгирӣ кунед, ягон кор боша гап занед. Мусфеди хидма медонам. Салом аз Исфара, алейкум ба салом аз Москва. Салом аз Исфара, алейкум салом. Фирдавс. Фирдавс. Ман куйбешӣ. Ай куйбеш худмонӣ? Садои Зарафшон. Дар Фаберлик кор намекунӣ? Гап не, ака. Саломат бошӣ. Садо бобот зумла. Спорт, спорт. Ассалому алайкум. Сози хуби ака, саломатӣ хуб. Алайкум ба салом, шукронаи Аллоҳ. Я пай мара чӣ гуфтосим иня? Фариза. Фариз. Фариз. Чуҷа. Исбе. Ишо. Ишо. Иҷа ҳолиам ҳамун Москва. Чай, салом алайкум. Алайкум ба салом. Абуҷон, ҳам канали маро дастгирӣ кунед. Майла мекунем. Шом нашида, апаҷон? Неёл шом соат чанд шуда? Неёл шом нашида. Берун афтоб аст. Фариз. Эфирро маҳкам мекунам чуҷа? Таманно кор мекунӣ? Мамам таманно. Мама шуморо надидам? Хорошо, домик метавонӣ уҷо соз кунӣ? Ай ҳисоби Зарина омадам. Значит, дамо подписаться нести москвич мегӯ мегирез мери. Песоле Аллоҳ нигаҳбонатон, рафтам. Ҳаматон дар амони Аллоҳ бошед. Ман рафтам кор. Гап нест, Юсуф додар, ҳазор раҳмат. Дар паноҳи Аллоҳ бошӣ, Худованд нигаҳбонат боша. Барори кор. Биёми Фаризаро ягон кас бикунем. Фариз. Нигоҳ, инами ду апа дора калонан, данам телефоношон мешинанд. Агар то маҷбур накунӣ, ягон калима қити гап намезананд. Не ки ин ида, не телефон, не телевизор, не ягон чӣ ки ти хаб намекунад, не бозича. Бояд ин ғам дода бесада. Не нигоҳ, на бояд рост настан гира мекунад. Фариз, ты что, не понимаешь, да? Фаризара маратен. Маэлаш. Бра. Местоположение тройку. Место. Доставка курьер рои мекне. Ки суши мехӯра? Мане. Суши что? Я намедонам махӯр. Соня, суши мехӯрӣ? Суши мехӯрӣ? Нахӯред, намеёрам охи, безор. Ҳамонҷо бура марда. Худат бигӣ, бухӯ, бас сериям маҳқурту да нишон медиҳам. Ман намерам, бас намехӯрам. Аппетит гирифт. Ҳама норозӣ шуд. Ҳама норозӣ шуд. Расоб мемонам бобома. Аку садои занг гирифта, на дилуш да бобош сухта занг гуфт. Худуш беарӯз монда, беақлан бобом занг. Медонӣ чанд ха бобо дуо мекунад, дуои нек мекунад. Я занг гирифта битеш обязательно. Ҳазор раҳмат бародар ва хоҳар барои хизмат. Саломат бошед. Маниш торт заказ мегирӣ? Не, не, заказ намегирам. Лаззати дунё зану дандон бувад. Безану дандон бугу худовам ша. Ма омадум, бо чӣ гап шуд хандидесен? Савоби бобото мегирӣ. Чиро дар хона чуҷон монде? Че? Чиро? Башнитона? Башни че? Намесатини базичо шуд. Акаҷон болом не ки мо шу гуфтем. Акаҷон болома даҳани бобома. Бобом. Чорни кадед? Кира? Япадан аллад омада. Бародар 01. Вай чорни кад касе? Оқи падар. Охи ма шумо охи кори ту че ҳаромӣ? Очат бевои ҳаром. Ласточка ҳамқа рук рук дора ки и топ бега инам хел мекуна ку дуруст сари ман фақат овози намеяд. Дар хоби ман ҳа мегӯ. Чӣ гуфтаси Фариза? Мегӯ. О ҳаминҷо 6 дақиқа табзан о аям пушти якра ай болои балкон дуги партофтам видеоша. О да ҳаминҷа? Авай блокат шуд. Э гап нест, ҳазор раҳмат. Фуротезо. Ҳечка набинам. Худша буҷо када? Мурғоро қабида сур додам миша. Насиб кана мебахшида. Хай ё шӯхӣ кардастан, садои агар шӯхӣ накунад. Ина диди зан зан гирифта шеру шарадиш биромада фақат меомад хола хола духтаре менавист ку. Даже шер шарадиш биромада. Шеру шарадиш. Э нишонате бриллиант. Бриллиант нишонате. Апаҷон болои хонед. Лове кия инами ҳавасаш рафтайда ишқ. Акаҷон бобома да ҳами имя хондем ҳамаша. Хай апаи Заринаро гуфтеста бошӣ. Ооҷон во салом, хуш омадӣ ҷигарак. Ина салом нависта. Алейкум салом. Чӣ тамошо кардааст чужа? Хола хола духтаре дорад. Ина даядизад накам ихали наменависӣ. Навистана гум кардӣ ба ҳарфҳои калон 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 менависӣ. Бо вергулу нуқтаам дошт. Ҷои чӣ надорад? Маниш бугу макиём. И шӯрбои чандрӯза. Фаҳмидӣ? Не ки. Не. Да ки бугу? Не, ира хато кардам. И кияй? Торт. Хато кардам. Торт. Девона. Торт куняк аз часпида ғалт. Шӯрбо ки серашиш. Зарина ма ҳами хомшӯрбо боша ку? Постоянно хомшӯрбо, се вақт хомшӯрбо боша, хомшӯрбо мехӯрам. Лове накухта. Садоеро чақа наша дода? Хаяк садоям. Ак шӯхӣ кардасай наку. Шӯхӣ мекунам. Ба дили соф. Ба дили соф шӯхӣ мекунам. Ай ол бегая торт мепартом, дастгирия рӯи миллион чор. Агар не як торт кардагӣ буд. Дар 23 мардак. Дар 23 як торт кардагӣ буд, ҷои кор бурдум. Заказ бисёр шудагӣ. Бовар накардаст. Аку хай торт ин хеле обычный медовый буд, а? Торти обычный медовый буд, домашний бачаҳо хӯрдан. Мекуна заказ мегири хеле хеле. Ма гуфтум ҳеҷ кор надорем аку дига. Манижа Деҳқонова. Дар ин Тоҷикистон. Ами номи Элиф маҳқул шуд барои. Дӯстони азиз, номи Маҳваша барои чӣ Элиф мондем? Барои он ки спокойно ранги Элиф хапада маки аҳлак номша хумон аку беамоам гардонданӣ будем. Баъд Элиф ном кардем. Ҳамин ном сахт маъқул шуд, Элиф ном кардемша. Бе ягон проблема, бе ягон причина, бе ягон чӣ. Ин ме як дег да кардам. Ман рӯзои ай мардак выходной боша, баъд ҳамин хушум намеояд дига чӣ кунам, ба хомшурбо мекунам. Меҳмони ҷӯшида неста ку хомшурбо мекунам. Дига рӯза ба дига чӣ мекунам? Номи хушрай ку Элиф. Имя пирай зуру Напискашам алиш кардем ба ё ки ҳамин хел Элиф. Не, оли Тоҷикистон будем, ба мекунем насиб боша. Аку ҳозир ҳамин хел Элиф мондем, ба Тоҷикистон бурем, ба як гӯспанд мекушемша. Бо муллоро биё мегӯем, дар гӯш як бор дига азон мега ба. Бояд кас нависта буд ки ӯ болай дар комментария. Ҳамон номуш чизе гуфтагие давай дига накунем. Акай соле бояд патент касӣ. Зарина ма кай ами ай соли 2001 то инами ҳозира як бор патент кардагем 2014 тамом. Алишери Ашурзода Маҳваш чӣ маъно дошт? Маҳваш яъне хушрӯ, қашанг, зебо. Ҳамин маъноро дошт. Маниш патент қати гаштаистем? Не, ман паспорти сурх дорам. Паспорти сурхи кӯдакон. Не, ҳеҷ надорем. Просто граница рафта меоем. Шумо рост гуфтед. Чӣ? Рост гуфтесем, номша Элиф мондем. Оли чанд қишид Элиф гуфтесем шаям рӯзе ки чия. Элиф, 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 Элиф. Дига яке агар ҳамин фариза гизела шава, баъд ту Элиф нести, ту маҳвашӣ, фаҳмидӣ мегӯш. Ман дига туро Элиф намегӯм. Бигарди ҷам ватани худмон шуд дига. Шукр, хай мара ягон бор мисол ягон кас нагуфтае ту чӣ кор мекунӣ дар инҷа. Фақат ман қити кӯдакҳоям, хуб барои вай мумкин қити кӯдакҳоиш ки Не, безеб Элифтон. Хай, аку ҳар кас дар хелай охи. Моду маъқулай ҳами Элиф. Тамошо накардам. Номи туркия нами кинои туркӣ тамошо кардам аз нетон ами ай байнам номо ами маъқул шудаиша ва ами ромондем. Маҳваш хушрӯ. Салом алейкум. Алейкум салом. Лайк, лайк, теҷике. Э теҷе. Ё ами подписчико апай Зарина ба фикрам. Я теато модесня. Подписчико апай Заринаро мегирӣ, комментариҳошон хонда мегирӣ. Ягонташ тоҷик нест. Тоҷик нест? Зарина Назина хаҷон. Шукрона худо соз. Хуш омадед. Зарина худаш тоҷик нест. Тоҷик. Урус шудига. Англисӣ менависам, англисӣ. Апай Зарина обуначии канали ма. Ма дар русо. Турко мея. Ҳа, медурам, амо англисӣ нависдига. Эмия чо кардӣ? Ха тухми зағираро хӯрдӣ, бинито дурост карда. Ма зағир ягон бор нахӯрдам. Хӯрдам наметавонам. Бо маза деуна? Ҳами фаризаро карданд, ами бечораи ҳамсоя дорем. Баъд ами апамам намекуна, хоҳармам ба ами зағир кати отала када ордиро. Ба амиро бухӯ, бухӯ гуфта насиҳат мекуна, кампираи майли мегӯям, бечора усу мера ва очамда медиҳам, очам мехӯрад. Ман ягон бор нахӯрдам. Во, хумон дар телевизор дисай ба фикрам апай Робия. Ит ҳар дуд бар ба бар часпидед. Телевизор нишон додан такор нест. Барои гуфтум, усу нишон нате ки мебинам на. О, мо бар ба бар мешинем охе. Лайк, раҳмат, блюдо дам под кунед меша. Зарина баҳри бору дар замин ҷо партофтен шиштен. Не, дар диване. Бародар, ин рақамҳо барои чӣ бошад нафаҳмидам. Ин барои кор дар компанияи Фаберлик. Касе кор дар компанияи Фаберлик кардани бошад, ина ман старший директор Ҷураев Салеҳ Ҳазраткулович. Биёед кор кунем. Дар инами рақамҳо бинависед. Зарина номромо надонӣ, агар ина бо айсар бинавис. Чида кор намекунӣ, Зарина? Неме при Заринаро мегум биё кор кун, намедонам. Ина Питерам рафта, немега ҳозира. Гуфта Питер бирам кор мекунам. Воҳ, балам се бор рафт. Апай Зарина, апай Бури дара бугу канали мада обуна шавам. Ман ҳам мешавам. Немоз медорам каналу обуна мешавам. Мо обуна шудан. Обуна шудан не проблема. Не проблема. Номрот дорам акай Солеҳ, ман вақт надорам. Во. Ҳеҷ гап надора регистрация менем, аму адрес партам, охумон боро рӯй мекунем. О, ту бугу чӣ дар кор? Манижа ягон бор оила гирифта Фаберлик? Оликомо нишон буда? Я бор дига мувофиқи талаб. Нишон буда. Оз бемая бор дига мамил оликомо нишон буда. Не, да дастум михали наличи нагирифтагиам. Ҳозир чӣ Тоҷикистон рафтем, мегирем насиб боша. Карта кардан дар кор, ай налог коғаз гирифтан дар кор, чим чӣ кор кардан дар кор, караш Тоҷикистон бура ва не хал ҷамъ шуда истода. Ростшо бугу манижа гуфта. Ростшо гуфтеста, мо аяму инаме борое ки ман мехарам, агар ки аму чиёро дидеста бошед, видеоро дидеста бошед, борое ки ман мехарам, 65% ҳами ойлик минус мекунад, боқӣ мондаша ай. Ин ҳами ҳар як каталог ҳами как минимум 10-15 ҳазор бор мехарам. Максимум. 100 балл мекунӣ. 100 баллуш как минимум 10 ҳазор. Ту 130 балл, 120 балл мекунӣ. 10-12 ҳазор бор мехара. 10 ҳазор мисол бахара, 6,5 ҳазорша ҳамун сари ойлик минус мекуна, 3,5 ҳазорш платит мекуна. Не, не, болоро скидка мекуна, тамом не, ҳамун ойлик минус кардан мегирем, не ки ба ӯ ҷое ки чиай? Инаи пуло ҷамъ шуда места, инаи инаё бонусай. Ина 8250 сомон, 4125 сомон. Ё аку ҷамъ шуда истодига, усунш. Инаи ойликома. Инаё ойликоа, инаи каталог гузашта 4335 сомон ойлик гирифт. Инами ойликоа ина 110 сомон сар шудига гирифта омадаги инами қа. И дафъа ҳамиқа гирифта будем. Ҳозир ини каталог 14 рӯзай. Бо ҳозир мегирем. Насиб боша рӯзи якшанбе оянда, баъд рӯзи душанбе. Ман нишон метиҳам ки чанд сум гирифтам бо. Ба ягон фоида меёбен маниж гусай? Охе ҳами чизое ки мо ҳами магазин мегирем барои шуштану тоза кардану хайна шампун, собун, зубная паста, стиральный порошок, кондиционер барои мо либосҳои гудако, либосҳои гудакоро отдельно. Инами пола мешӯӣ, стенаро мешӯӣ, инами ҳар якша мегирӣ, ҳамун қа меша, ҳамун як моҳ намебара охе. Дар ҳамун меша, ҳамун бушӯӣ. Ассалому алайкум. Ҳами ҳар ҳафта, ҳар ҳамун каталог авайёро мехарем, ҳам бал мешамода, ҳам бигем пул. Инам хеле. Барои вай ягон ҷои зарар нест. Агар ки шумо кор карданам нахоҳед авайёро бихаредам, ҳами шумо да скидка кати мера, подарка мераватона, ҳавай хубай. Лекин бисёр одам чӣ намекунад. Ягон звани гирифтен, старший директор. Ассалому алайкум, духтарҷон, созен хубен, духтарако созай хубай. Ман аз ҳами аввал канали шуморо тамошо мекунам. Худоҷон хушбахт бошед. Алейкум ба салом. Алейкум ба салом, апаҷон. Шукронаи Худо соз. Шумо созен, хубен, фарзандо созан. Мо шукри Аллоҳ созем. Раҳмати калон. Салом алейкум, акаҷони ширином. Алейкум ба салом. Вице-директор Фаберлики. Апаҷони ширино, апаҷони ширино, алейкум ба салом. Ма да апай ма директор шидан, апаҷон хабар надорем. Фарқ надорад, зано мардо бинависед. Ҳамада кор, ҳамада мешавад. Апай ма директор шидан, апаҷон хабар надорем мега. Апай ки? Маро гуфтесте. Старший директор буд. Ханша зана тамано мошин харид ай Фаберлик. О, акаҷон навистам. Гап нест, охтам хоҳарҷон ё чо гадала. Ина Соняро ки пурсидааст буд? Ина ҳами чуҷа красотулкаи май. Ангелочки май. Салом гохи. Салом алейкум, дӯстони азиз. Созе апай Зарина ина инҷа апай блюда оила ма чӣ хеле кор дарорем заму ина номерои ҳами боло да ку ҳами номеро да бинавис, мефаҳмонем чӣ хел кор дар омаданда. Я регистрация кардан бепул, фаҳмондан бепул, ҳамаш бепулай. Ина нигоҳ, Зарина нигоҳ, Фариз ина иҷа бест? Ина либосҳои Соняро нишон бидеҳ. Соня иҷа бест, Фариз иҷа бест, инами либосҳо, инами либосҳо ҳамаш ай Фаберлика, ина. Инамиҳо ҳамаш ай Фаберлика. Футболкаш не. Инами либосҳошон ҳамаш ай Фаберлика, дамашка, памашка. Чизе гирифта, ҳами Фаберлика. Ҳа, виси директор ту нашносум, ма киро мешносум дигар? Соняҷон, ва алайкум ба салом, хуш омадӣ. Туро ки ба нашносум. Соня, чужая обрез. Канал модалин мекунам. Я обрез чужая. Алейкум салом. Ашалом, Герой Героевич. И Элиф майки кирип чудега? Майки апша. Майки Соняра? Ирай вайки ки харидем ку. Я бора дубора бисёр нахӯр шудем. Мағз накунӣ чуҷо? Samsung, ассалом, манижа. Ассалом. Алейкум ассалом. Мужик 42-м. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Соняра чашм нагирад. Иншалло чашм намегирад. Хуш омадед ҳама касо. Чанд кушед? 55. 55 минут, 5 минут пас мекушем, меша? Як соат. Неми кадомете кор дар кора, бор дар кора, бинависед. О, борам дар кор боша, бинависед, роӣ кадам мегирем. Роӣ кадам мегирем. Куҷое бош фарқ надорад, чи дар Тоҷикистон бошед, чи дар Россия бошед, дар кадом. Хай, ман рафтум, паноҳтон бар Худо ван ба шумо суҳбати хуш хоҳонам. Ош кардесам, тамом кунам, бо меом, агар эфир намура. Апаи Робиа, ҳазор раҳмат. Ош кардеста боши, меоем, насиб боша. Не, аку мо ҳамина баъди 5 минут мекушем, ҳам як соат эфир кунем, мекушем. Нест ягон москвич баи мурам. Москвич. Москвич, москвич. Апаи Манижаҷон, набифармоед. Соня синф чанд аст? Соня синфи 8. Ҳаме Фаберлик чӣ хела яка? Фаберлик чёткай. Номродо бинависен, кор чӣ мекунем. Ман медонам, Самсун, шумо занед. Соня синфи 8. Ҳаматон созне хубен, иншалло, шукронаи Худо соз. Саломат бошен, ошхӯрӣ биёем. Майла, насиб, апа. Ҳазор раҳмат, ки омадед, дастгирӣ кардед. Хуш омадӣ, Робияҷон. Духтаракото мачку. Мужик чӣ ба мара ҳар гап гуфтай? Фаридун чӣ ҳол дорад? Видео карда намепартоядтона дар Ютуб монем. Не, Якуб. Вай, вақтҳои охир худаш маҷбурӣ видео мекашид. Беҷон буд, матра нав дидам. Чо куда? Акай Салек. Гап нест, насиб. Местоположението партия. Ман подписчиком ҳамаш қариб занакам. Ман медонам ҳамаша. Хай, ман рафтам, сабри асалам наомад. Ҳо, вай дар кадом эфири дигар. Духтарҷон реклама мекунад. Реклама чанд сумай? Реклама чӣ? Не, ман реклама намекунам. Рекламаи Фаберлика. Фаберлика? Ман худам кор мекунам, ку Фаберлик боша, намекунам. Буро ки Фаберлик набош. Чӣ гап ҳарф а? Медонам, шумоам занед. Ҳаматон хайр, суҳбатҳои ширина. Гап нест, ҳазор раҳмат. Мо ҳамина баъд я 2 минут мекушем, як соат меша, мекушем. Намози шома меша. Намози шома меша. Какой беру? Завтра, я же сказал завтра. Завтра у меня тоже выходной. Не выходной. Не выходной. На выходной, выходной. Что ты говоришь? Эй, девочка, сюда смотри, на меня смотри. Что ты так разговариваешь? Хай, кам кам эфир кунем, маниш. Мекунем ку ҳар рӯзои якшанбе. Ами выходной кам кам мекунем, ҳар я выходной, я выходной пас. Ака, наёфтум ягон Лексусу. Лексус. Москвич оли биё ту. Ма фақат ай шумо кор кардам, ду бор 38 та бурдам. Медонам. Фаҳмидум то наку ӯ рӯз номерои шуморо дар Таманно дода будем. Ма нафаҳмидум. Таманно ба занг зад? Занг задаш? Фаҳмидум ако. Нав шинохтум тона. Москвич акам дора. Инамада Лексус ако. Лексус ако иҷи қиматтар ахи. Айбад ами ягон Москвич ай Запорожье биги. Ҳаму созай. Скоро регистрация пулакӣ мешава. Ҳамуда тезтарак ҳаракат кунед. Буроен корда, фаҳмидӣ? Регистрация пулакӣ мешава? Дар Фаберлик? Чӣ баку? Девона шудеса. Дига ҳеҷ кира қабул намекунад Фаберлик. Охи бисёртаргиш меоянам регистрация мекунам, мегирезан, меранам. Падаркоро мегиранд, меранд. Барои ҳамха? Мумкин. Хай хуб када, мо намхел. Чӣ хел корай нафаҳмидестам ҳамин тариqa. Кори Фаберлик, интернет магазин. Короче, магазини худто мешкоӣ, дига магазин намери. Магазинам рафти фақат продуктаи хоната мехари: картошка, пиёз, сабзӣ, гӯшт, рӯған. Тамом. Асалниш ҳамаш ай Фаберлик мехарӣ. Либос, кофе, чой, кетчуп, ҳама намак ай Фаберлик мехарӣ. Порошок. Понятно? Губной помада. Памперс, мамперс, любой чӣ. Главный памперс, медонӣ, да? Вақте ки ӯ Лексусо гирифтӣ, ӯ Лексус чӣ мекунӣ, вайда памперс дар. Лексус чӣ мекунӣ, бо памперс дар кора барои Лексус чӣ майда ки то калон шудан шуд. Ҳама ҷо ҷазир. Салом алейкум, созин апаҷон, Сафо хоҳар. Алейкум салом хоҳарҷон, худи сози, хуби саломатӣ соза, чӣ ҳол дорӣ? Фаберлик як компанияи пешрафтаи дунё, дар компанияи ҳамин чиай худаш Россия 25 солаи кору фаъолият кардааст. Ҳо через ҳамин онлайн мекушоиша. Приложение скачать мекунӣ, через онлайн скачать ҳами ин ҳами ранги Озон, ранги Озону Валбересу ҳами чиа. Ма дар Самараам, ҳеҷ гап не, дар куҷое набошем. Дар Тоҷикистони, дар Самараи, дар Москваи, дар Лос-Анҷелеси мешавад. Ман инҷо чӣ хеле обход кардагӣ хомшӯрбо. Хомшӯрбо. Келини очаи ма хомшӯрбо карда. Келини оча. Қадпастаки ма. Алҳамдулилла созем, инами ай Самара кор Крим омада гаштем лаби Чёрный моряда. Балое, апа кадом званиеро гирифтем Фаберлик да Сурайё? Ма званияи старший директор. Ба маза мепазӣ ҳама чия. Меша хӯрда меша, хай кам кам намаку шукар мендозем, мехӯрем боло када. Дидеда? Хай кафкӯбӣ. И футболкаро немедленно бубро. Ту футболкаро, футболки апаш айвай. Апаш майда шудига, охи ранги ҷугӣ метавӣ ба мепӯшӣ. Реклама баъд дар телефон меша када? Конечно меша. Бинавис ҳамин номеро да? Реклама дар телефон чӣ хел када меша? Реклама чӣ? Видеошда. Дар каналуш? Дар каналу реклама када меги чӣ? 12 этаж. Чо кадай 12 этаж? Фаруз? Фаруз? Фирӯз, Фирӯз. 12 этаж. Кепка? Что за кепка? Дӯстони азиз, як соату 4 минут шуд, баъди як 2 минут намози шомам меша. Ака бовар ку сарум тов хӯрд, ҳеҷ чизам нафаҳмидам. Ман худам ҳеҷ чиз намефаҳмам. Ҳами занако дар хона мешинанд, асабои ё бо назар ба хумон камтар читарай ку? Мошинтарай ку? Тоқат мекунам, баъд Хушон ба инам девонагӣ мезананд, кор карда мегарданд. Не ки кори фоидаовара. Агар худут ку мумкин натонӣ, оилат ё ки апа, хоҳар, модар, ягон кас боша, ай пуш основной занако кор мекунанд инҷа да. Ҳаматон дар паноҳи Аллоҳ бошед. Баъди 1-ду минут пас иҷа шом мешавад. Касе ғарибай, дар амони Аллоҳ боша. Ғариб набудагиам, ҳаматон, короче, дар амони Аллоҳ бошед. Касе фарзанддор нестай, Худо фарзандони солиҳу солиҳа битея. Касе бешӯай, шу битея. Касе безанай, зан битея. Касе язанай, бо язани дига Худо битея. Касе дузанай, язани дига. Дузанай, сеюм занша битея. Ҳаматон. Касе сезанай. Касе сезанай, ҳай чорум мо положено, кто чортара ай дастшон биёян. О, дар амони Аллоҳ бошед, омин. Макс Макаров, алейкум салом, шукронаи Худо, соз, худосозӣ, хубӣ. Хай.